хабарнигори радиои озодӣ Амриддин Олимов дар пайи сафараш ба ноҳияи Ҷайҳун гузориш дод, ки мақомот дар таҳқиқи қатли Аҳлиддин Маҳмадов, сокини деҳаи Менатобод ва се фарзанди ӯ ҳанӯз ба ҷое нарасиданд. Субҳи барвақт 12 июн ҷасади чор узви ин оиларо бо нишонаҳои зоҳиран зарбаи корду дос аз манзили зисташ пайдо карданд ва ҳамсарашро бо як писараш дар ҳолати беҳушӣ ба бахши эҳёгарии беморхонаи маркази ноҳияи Ҷайҳун бурданд. ҳоло писараш ба ҳуш омадааст, вале ҳанӯз ҳамсараш аз кома берун нашудааст. писараш ба гап даромадааст, вале ба суолҳо ҷавоб намегӯяд. фақат хоҳиш мекунад, ки падарашро ба наздаш биёранд, гуфтааст яке аз наздикони ин оила. сокинони деҳа ба такрор аз ҷониби муфаттишон бозпурсӣ мешаванд, вале то ҳол ин куштор як муаммои сарбамур ва нокушода боқӣ мемонад. пас аз ҳамлагар ё ҳамлагарон хонаро оташ заданд. вақте ҳамсояҳо аз ҳодиса хабардор шуданд, хонаи Маҳмадовҳо месӯхт. Дочинбек Маҳмадҷонов, раиси маҳаллаи Менатобод, гуфт: онҳо соати 5 субҳ аз ҳодиса хабардор шуданд. маро занг заданд ва омадам. ҳодисаро дидам, ки се фарзандаш мурдааст ва худашро бо ҳамсарашу як писараш ба беморхона бурданд. дар беморхона худаш пас аз ним соат гузашт. ҳозир ҳамсару писараш вазнин дар беморхона хобанд, гуфт ӯ. Зикриё Маҳмадов, бародари Аҳлиддин, мегӯяд, шаби ҳодиса бародараш бо ҳамсар ва як фарзандаш дар як хона хоб буданд ва се фарзандаш дар хонаи дигар қарор доштанд. ба қабли ӯ Аҳлиддин бо касе хусумат надошт ва далеле ҳам барои қатли ӯ вуҷуд надошт. ҳамсояҳо низ мегӯянд, шоҳиди ҷанг ё муносибати дағали Аҳлиддин бо касе нашуда буданд ва ӯ ҳам ба ҳадде доро набуд, ки барои дороияш ӯро қатл кунанд. 4-5 моҳ пеш модараш аз дунё гузашта буд. дигар бо ҳамсараш сари замин мерафтанд, кор мекарданду меомаданд хона. ягон ҷой дигар намерафт, гуфт раиси маҳаллаи Менатобод. наздиконаш мегӯянд, Аҳлиддин Маҳмадов дар масоҳати 3 гектар замин хоҷагии деҳқонӣ дошт. имсол дар заминҳояш гандум, картошка, пиёз, тарбуз, харбуза ва офтобпараст коридааст. ҳодиса баъди ҷамъоварии ҳосили гандум рух додааст. тарбузу харбузаш ҳанӯз напухтааст. ошкор нашудани қотил ё қотилон дар ин ҳодиса сокинони деҳаро дар ҳолати тарс қарор додааст. ки онҳоро кушт? барои чӣ кушт? оё хатаре нест, ки дар нисфи шаб ба хонаи онҳо низ ҳамла шавад? суолҳоеанд, ки беш аз як ҳафта боз сокинони деҳаи Менатобод ба он посух меҷӯянд.